салом алейкум мардум, ма Париз аз Нью-Йорк. Дина чӣ хел ки ваъда кардам тонаку бачаи суғд, бачаи хуҷанд ширкат кушодагия. Анам инҷа ҳамашон якта дигаршо. Кстати, Дина аякташ интервю гирифтаги будум, як гапша нагуфта монд. О гапе ки гуфте ку чанд сум кати омади Америка? Зиёда аз 8000 рафт. Не, омадагет ба чанд ҳазор буд дастат ба? 0. Бе ягон сум омадам, бовар кунед, ягон сум надоштам. 3000 рубли буд, а расиед дастам ба тамом. Диде бачаҳо, так что фикр накунед ки шумо у вақто гузашт, у вақтои пеш бачаҳо меомадан, ягон бачаҳои тоҷик набудан, ёрдам медодагӣ. Ҳамда вақти мебиёем фикри дар кисатон 10 20 30 ҳазор доллар дар кор нест. Мақсади моям ҳамине ки то ки шумо вақти мебиёен донен ки яка шумо встречат мекунан, як ҳафта 2 ҳафта шумо ҷобаҷо кунан, ана баъд уже хонаву понаву дигаша пултонам меша, ҳама чиш меша. Барои ман ҳеҷ чиз натарсе. Та чӣ ширкат аст барои танировка кардан, оз ман нишон метиҳам. Рости гап ман намедонистум, бародарои кушодагишон оз гуфтум качон хела гап задем. Номи ширкатшон Car Tinting. Адрес 1784 Кони Айленд. Марҳамат, як сол зиёд чит кор мекунанд, мо намедонистем. Бародаро ҳамашон профессионал своего дела. Уже якта мошиншона бировардан. Оз айдарун медарем. Навай диде. Салом алейкум. Марҳамат. Инҷа не ки ози магазиншон хеле ҷои бисёр доштааст. Инҷа ягон хел скорее всего ягон хел аудио сторис мекунетон да. Ина меҳнат, ина бачаҳо дасти одам худша мехрона меган ку ана танировщико напавала мекуне да? Ҳамин напавал битон адреса мепартем гаи бояд 1000 доллар штраф кунем. Короче ина бинед оз ман системаша нишон метунам тона бачаҳо. И чиза ман дар дигар ширкатҳо надидам дар Бруклин, на фақат дар Бруклин, имина Квинсдаям надидум. Ҳамин мошино танировка мекунанд. Ин мошини яке аз бародарои худомон. Нихе аппарат доранд. Лазерный режущий аппарат. Танировка мемонанд, системада настройка мекунанд. Як ба як размери ойнакати буридан метиҳанд. Якадам шудаста ки ман қафо мондум, ака як бор дига салом гӯ. Ман қафо мондам мегӯд, як бор дига салом ҷа. Ин ҳаминҷа ширкати бародарои тоҷика. Ана ҳаминҷа яке аз корхонаҳои бачаҳои худмон. Пулотона бегона накунен. Биёен. Як машина ҳозир бировардан. Вай машин рафт, а? Вай машин рафт? Як машина 2 соат, 3 соат вақт мегирад, агар очиратат нам. 2 соат. Максимум 2 соат. Не ки очират аст, а? Очират. Худоро шукр аст. Не, акун ба очираду, да? Иҷа тағагина бозӣ намекунам, ман хештабори. Ман хештабори Парвизу мегӣ, мега пага биё. Роз да? Америка ҳамиш зуре. Нами машинаро танировка мекунам. Якта машина тамом кардам, ба фикрам берӯбам. Нами машина я машина танировка кардан, аку ман барои чӣ нишон додистам, сифати коршона да маладецанд. ҳамин худаш тоҷик буданаш худаш як сифати беҳтаринаю. Бо бари бир ҳаст одамое ки фикр мекунанд ки ака ина мошини касае нақшон. Барои бачаҳо ман рости гап намедонистам ки бачаҳои худмон доранд мошинои бародарои бисёр вақт тарафи арабода мефиристонанд. Ин аз они бачаҳои мо ани клиент а? Баъд якта савол додам. Пушти мошинатон ба герби Тоҷикистон истодааст. Акҷо харида мешавад? Аз шумо? Инҷа биёд амҷа када метатон? Оз мам. Дина як чандта бачаҳои Нью-Йорк савол доданд ки ба ака парз герба акҷо харем. Ҳамин адреси бачаҳо мебиёен. Герба тайёр карда метиҳанд шумо да 1784 Кони Айленд Авеню. Касе ай Нью-Йорк бошад, байни Авеню OUP ба фикрам. Эну оя байнаш ба ҳамин ширкатошон. Барои 7 нафар ҳаст. Ҳозир 7 ҳаст. 7 нафар ҳаст. Тайёр аст. Шуд. 7 казда будааст. Азиз, агар если меня слышишь, амҷа мебиёӣ, ай бачаҳо. Ман аку рости гап я против того, чтобы бачаҳои тоҷик биёяну скидка талаб кунанд, скидка гиранд, наоборот мо бояд биёем.
як корхонаи тоҷикода омада муда скидка ку тим боли Америкада хай ма мефаҳмам тарафҳои Тоҷикистон Россия да мародаро хай пул қа бисёр кор намекунад не ки Америка ҳамқа возможност дора ки одамо пул бисёр кор мекунанд ҳамон ба вақти шумо инҷо омадаед наоборот бачаҳода ягон тип ягон чиви ягон чӣ монен ки то ин ки бачаҳо ширкатшон бизнес пеш рава мебиёед скидка ку ман хелум ин чизо дар кор нест дар чанд қам $10 $20 скидка мекунад и ай $10 $20 худаш пули метротон туда обратниш қариб $10 мешавад ҳамда бачаҳо дастгирӣ кунед тоҷикои ҳама ҷода дар тамоми дунё мавзи отдельно бо ин ширката як видео мекунаму дар инстаграми худ хушрӯ карда мемонам ҳама каса обод бошен як бор дига парвиз аз Нью-Йорк бародаро як бор дига нишон метиҳам шумо дар бурдборӣ кстати блогерам даромаден блогера дастгирӣ кунед ин боксёр бояд оянда обод бошед чӣ гуфтаини устокалон таниров марҳамат 1784 Coney Island Avenue файзака обод бошед ҳаматикалон ҳамин рӯз кстати атлетико мебурад дуроин тамошо кунед майли салом алейкум як бор дига ҳаматонда аз Нью-Йорк парвиз бай